ҳамсӯҳбати ман котиби матбуотии сардори давлат Зафар Саидов. Зафар Ширалиевич, чаро маҳз тӯли солҳои охир се ҷаласаи шӯрои амнияти ҷумҳурии Тоҷикистон маҳз ба мавзӯи маводи мухаддир бахшида шуд? дар воқеъ қабл аз ҷаласаи ахири шӯрои амният дар ду маҷлиси шӯрои амнияти кишвар таҳти раёсати президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонов маҳз ҳамин қазия мавриди баррасӣ қарор дошт. ин аз ҷумла аз он дарак медиҳад ки Тоҷикистон ва роҳбарияти давлатии он ошкоро ва сидқан аз пайи бартараф намудани таҳдиди нави амниятие мебошанд ки аз вазъи кунунии геополитикӣ бармеояд. тазаккур бояд дод ки проблемаи гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир ки асосан аз афғонистони ҳамҷавори буҳронӣ сарчашма мегирад дар минтақаи Осиёи марказӣ фақат хоси ҷумҳурии Тоҷикистон нест. дигар кишварҳои Осиёи марказиро низ ба қатори кишварҳои мубталои проблемаи гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир ва нашамандӣ бидуни шак мансуб донистан комилан равост. бо вуҷуди ин Тоҷикистон ягона кишвари минтақа мебошад ки аз мавҷудияти проблемаи номбурда дар сатҳи баланди давлатӣ иқрор шуда, аввалин шуда дар миқёси иттиҳоди давлатҳои мустақил бо мадади Созмони Милали Муттаҳид мақомоти махсуси оид ба мубориза алайҳи гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир таъсис дод. ман агентии назорати маводи мухаддири назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистонро дар назар дорам ки маросими ифтитоҳи расмии фаъолияташ тирамоҳи соли гузашта барпо гардида буд. ҳаргиз тасодуф нест ки сохторҳои низомӣ ва мақомоти ҳифзи ҳуқуқи Тоҷикистон дар тӯли давраи ахир зиёда аз 7000 килограмм маводи мухаддир аз ҷумла тақрибан 2 тонна героинро мусодира карданд. аз рӯи ин нишондиҳандаҳои самараи кор бидуни муболиға сохторҳои давлатии Тоҷикистон ва Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар як зина меистанд. Зафар Ширалиевич, хусусияти фарқкунандаи ҷаласаи охири шӯрои амнияти ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷаласаҳои қаблӣ дар чӣ буд? дар воқеъ ҷаласаи ахири шӯрои амнияти ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти раёсати президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонов баъзе хусусиятҳои фарқкунанда дошт. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонов бори дигар ҳушдор медиҳад ки вазъи ҷиноӣ марбут ба проблемаи гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир ба кори муайяни анҷомёфта нигоҳ накарда то рафт муташанниҷу мураккабтар мегардад. ба ақидаи сардори давлат тадбирҳои андешидашавандаи сохторҳои низомӣ ва мақомоти ҳифзи ҳуқуқ дар бобати амалҳои ҷавобӣ нисбат ба гурӯҳҳои ҷинояткори машғули хариду фурӯши маводи мухаддир хеле қафо мемонанд. бидуни муболиға проблемаи мазкур, қазияи мазкур на фақат обрӯи эътибори байналхалқии ҷумҳурии Тоҷикистонро коста мегардонад, на фақат ба амнияти давлатӣ, балки ба амнияти умумимиллӣ бевосита таҳдид менамояд. ин аст ки сардори давлат қатъан талаб кард ки барои бартараф намудани проблемаи гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир на фақат роҳбарони мақомоти ҳифзи қонуну тартибот ва сохторҳои низомӣ, балки инчунин вазорати фарҳанг, вазорати маориф, вазорати тандурустӣ, академияи улум, кумитаҳои кор бо ҷавонон, кор бо занону оила ва кумитаи телевизион ва радио низ пурра масъулият эҳсос ва зоҳир намоянд. аз таҳлили президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонов дар ҷаласаи ахири шӯрои амният яқин гардид ки бартараф намудани проблемаи гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир фақат аз ҷанбаи низомию ҷазодиҳӣ
иборат набуда, балки истифодаи имкониятҳои фарҳангӣ, тарбиявӣ, профилактикӣ, таблиғотиву иттилоотӣ ва табобатиро сахт тақозо менамояд. бесабаб нест ки тибқи қарори ҷаласаи ахири шӯрои амнияти ҷумҳурии тоҷикистон ба хотири пешгирии аъҷубаи нашамандӣ ва рафъи проблемаи гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир имкониятҳои собиқадорони меҳнат, ходимони динӣ, кормандони маориф, фарҳанг, тандурустӣ бештар, босамартар ва ба таври васеъ истифода шуда барномаҳои табобати ашхоси нашаманд ва ба кори судманди ҷамъиятӣ баргардонидани онҳо, барномаҳои таълимии зидди нашамандӣ барои муаллимону талабагони мактабҳои ҳамагонӣ таҳия ва амалӣ сохта мешавад. салоҳ дониста шуд ки барномаи нави миллии давлатии тадбирҳои мубориза алайҳи гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир дар қаламрави тоҷикистон барои солҳои 2001-2005 таҳия ва билохира қабул карда шавад. итминони комил аст ки қарорҳои ҷаласаи ахири шӯрои амнияти кишвар дар ин ҷода марҳилаи сифатан нав бозхоҳанд кард. ташаккур зафар шилевич. бинандагони азиз, бори дигар хотиррасон мекунем ки ҳамсӯҳбати ман котиби матбуотии сардори давлат Зафар Саидов